бахши шоу ньюз навгони аз олами шоу бизнес. салом тамошобинони азиз, пеш аз оне ки бахши шоу ньюзро оғоз кунем, ба канали мо ки навсадо ном дорад пайваст шаведу аз шеъру қиссаҳо ва хабарҳои нави олами шоу бизнес огоҳ бошед. пас шурӯъ мекунем. шумораи обуначиён яъне подписчикҳои Барон дар Инстаграм ба 1 миллион нафар расид. Барон дар навори охираш ба телефони худ назар карда мегӯяд ки 1 миллионро дида хеле лаззат бурда истодам. Медонед, барои ин зина ё марҳила расидан аз чанд пастиву баландиҳо гузаштам. Беҳрӯз Набиев репсарои машҳурро дар Тоҷикистон бо лақаби Барон мешиносанд. Барон дар миёни репсароёни тоҷик аввалин касест ки соҳиби 1 миллион обуначӣ яъне подписчик шудааст. Нурулло Алиев шаби 26 феврал дар шаҳри Лас-Вегаси иёлоти Невадии Амрико Рафаэл Алвеси бразилиягиро шикаст дод. баъди бозӣ ӯ гуфт ки пирӯзии худро ба модараш, ки чанд рӯз пеш зодрӯз дошт ва барои ӯ хеле нигарон буд, мебахшад. Дана Вайт, президенти UFC, баъд аз дидани нашри наворе ки дар он ҳазорон нафар дар варзишгоҳи Душанбе аз Нурулло Алиев ҳаводорӣ карданд, гуфт: «Бубинед чӣ теъдод аз одамон барои дидани аввалин муҳорибаи Нурулло дар UFC ҷамъ омаданд. Ин олӣ аст». Нурулло Алиев, рамзи кори тоҷик, дар муҳорибаи омехта дар аввалин рақобаташ дар мусобиқаи UFC Vegas 70 дар вазни сабук пирӯз шуд. Нурулло Алиев аввалин варзишгар аз Тоҷикистон аст ки ба созмони UFC дохил шуд ва то ҳол шикастнопазир мебошад. ӯ дар ҳамаи 9 қувваозмоиаш даст боло шуда, дутоашро бо нокаут анҷом додааст. қадаш 1 метру 78 сантиметр, вазнаш сабук 70 кило аст. шоми 28 феврал барои поси хотири сарояндаи зиндаёт Баҳром Ғафурӣ барномаи консертӣ бо номи «Ёди ту ҳаргиз наравад» баргузор гардид. дар ин консерт ёру дӯстон, пайвандон, ҳамкорони мухлисони Баҳроми зиндаёт иштирок доштанд. Валиҷон Азизов, Ҷонибек Муродов, Зулайхо Маҳмадшоева ва дигар сарояндагони машҳури кишвар сурудҳои шодравон Баҳромро бозхонӣ намуда, ӯро ба некӣ ёд карданд. аз марги ин сарояндаи шинохта 3 сол гузаштааст, вале номи ӯ ҳамеша вирди забонҳост. موسان بسری تو برآمد کجا شد آنیستی مریم زی زمین سوی سما شد ناگه بدرت بیاورن مرکبی چوبی برخیز سبا شو که سواران тамошобинони азиз, ин буд бахши шоу ньюз дар канали Навсадо. бо шумо будам ровии барнома Завқиддин Сулаймон. то барномаҳои дигар, хайр.